пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ вориди шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Узбекистон шуданд. 15 ноябр президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ вориди шаҳри Тошканти Ҷумҳурии Узбекистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тошканд ҳумо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири Ҷумҳурии Узбекистон Абдулло Орипов ва дигар намояндагони воломақоми Ҷумҳурии Узбекистон истиқбол гирифтанд. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тошканд дар ҳошияи вохӯрии ҳафтуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. 15 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тошкент дар ҳошияи вохӯрии ҳафтуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. дар вохӯрии вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон баррасӣ шуд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба роҳбари кишвари мизбон барои даъват ва истиқболи гарм изҳори сипос намуданд. аз рушди мунтазами муколамаи сиёсии байнидавлатӣ изҳори қаноат карда шуд. ба густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, истифодаи имкониятҳои соҳаҳои муҳими стратегӣ аз қабили энергетика, саноат, кишоварзӣ ва рушди робитаҳо дар самти технологияҳои инноватсионӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. бо ёдоварӣ аз афзоиши ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни ду кишвар ки дар 9 моҳи соли равон ба зиёда аз 440 миллион доллари амрикоӣ расидааст, таъкид гардид ки имконияти кофӣ барои боз ҳам афзун намудани ин нишондод мавҷуд аст. таҳкими ҳамкорӣ миёни минтақаҳо ва самараи назарраси он таъкид гардид. робитаҳои илмӣ, фарҳангӣ ва башарӣ дорои мавқеи хос дар муносибатҳои ду кишвар дониста шуд. таъмини амнияти минтақавӣ ва муборизаи муштараки кишварҳо бар зидди терроризм, экстремизм, тунгароии динӣ, ҷиноятҳои киберӣ ва қочоқи маводи мухаддир аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. ҳамчунин оид ба ҳамкории Тоҷикистон ва Узбекистон дар доираи Созмони Миллали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва вохӯриҳои машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ табодули афкор сурат гирифт. 15 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тошканд дар ҳошияи вохӯрии машваратии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ якҷо бо дигар роҳбарони давлатҳо аз маркази тамаддуни исломӣ боздид намуданд. иттилоъ дода шуд ки бинои маркази тамаддуни исломӣ дар Узбекистон бо услуби меъмории Самарқанди асримиёнагӣ Ҳирот таррезӣ шудааст. масоҳати замини марказ зиёда аз 10 гектарро ташкил медиҳад. дар 4 тарафи бино дарвозаҳо бо баландии 34 метр сохта шудааст ва дар марказ гунбази 65 метра қомат афрохтааст. ба меҳмонони олиқадр дар бораи сохтори ин марказ маълумот пешкаш гардид. аз ҷумла гуфта шуд ки маркази тамаддуни исломӣ аз шуъбаҳои таҳқиқотӣ, феҳристи миллии дастнависҳои нодир, китобхона, бойгонӣ, бахшҳои байналмилалӣ, сайёҳӣ ва ғайра иборат аст. галереяи намоишгоҳ бо ашё ва осори таърихӣ аз давраҳои гуногуни таърих ва китобхонаи калон бо 100 000 дастнавис аз имконоти дигари марказ мебошад. дар марказ ба меҳмонони олимақом дар бораи саҳми донишмандони бузурги сарзамини Моварраъунаҳри Бостон дар рушди тамаддуни башарӣ ба монанди имом Бухорӣ, имом Термизӣ, ҳаким Термизӣ, Баҳоуддини Нақшбанд ва хоҷа Аҳрори Валӣ маълумоти муфассал пешкаш карда шуд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими супоридани ҷоизаи байналмилалии мероси оянда иштирок намуданд. бояд гуфт ки озмуни ҷоизаи байналмилалии мероси оянда шурӯъ аз соли 2025 дар соҳаҳои адабиёт, мероси фарҳангӣ,
театр, синамо, мусиқӣ ва рақс, санъати тасвирӣ, муд ва тарроҳӣ, илму маориф ва технологияи рақамӣ гузаронида мешавад. ба ғолибон дар ҳар як намина муҷассама, диплом ва ҷоизаи пулӣ яквақта дода мешавад. аз ҷумҳурии тоҷикистон дар ин маросим давлат сафар, муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, шоири халқии тоҷикистон дар наминаи мероси фарҳангӣ соҳиби ҷоизаи байналмилалӣ гардид. ҷумҳурии тоҷикистон ки имрӯз кишвари ташаббускор ва пешоҳанг дар ҳалли масоили гуногуни умумии башарӣ шинохта шудааст, давраҳои муайяни рушдро паси сар намуда то рафт ба музаффариятҳо ноил мегардад. давраи давлатсозиву давлатдорӣ ба саҳифаҳои рангин ва рӯйдодҳои тарихӣ марбут аст. масалан, рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ба ҷасорату матонати баланд ва низоми самараноки идоракунӣ алоқаманд аст, чун рукни муҳимест ки дар таҳкими сулҳу суботи кишвар дар айёми соҳибистиқлолӣ беназир ва дар ташаккули давлатдории миллӣ асос дониста мешавад. фахриддини муҳаммад юсуф мавзӯъро шарҳ медиҳад. ифтихори куллӣ бо ҳамовозии миллӣ, рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон. чунин мафҳум дар тоҷикистони соҳибистиқлол марбут ба саҳифаҳои рангин буда, чун низоми самараноки идорӣ асоси сарфарозии ҷомеа дониста мешавад, ки ҳамасола бо шиору мароми баланди фахрӣ бо тадбирҳои ҷашнӣ таҷлил мегардад. рӯҳияи созандаву тавоно, ки имрӯз дар кишвар эҳсос мешавад, рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро чун ҷашни ҳар як шаҳрванди худшиносу ватандӯст ва ҷашни ҳар як сокини озодаи тоҷикистон таҷассум мекунад. рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, ки бо санаҳои тақдирсозу таърихӣ алоқаманд аст, дар заминаи ифтихороти куллии мардуми касбу кори гуногун соҳибирода ва созанда пазироӣ мегардад. назари кӯтоҳ ба таърих аз рӯи марҳилаҳои тайшуда, дастовардҳо ва ояндаи дурахшони давлатдориро бозгӯ мекунад. дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ аз ҷумла падидаҳои пурифтихор, ки бо санаҳои таърихӣ ва ташаббусҳо вобаста аст, имрӯз ҳадафи бунёдкоронаи сокинонро дучанд мегардонад. ҷумҳурии тоҷикистон бо таҷрибаи давлатсозӣ, хосан низоми устувори давлатдории миллӣ бо таҳкими пояҳои сохти конститутсионӣ, шакли муосирро пеш гирифта дар шакли идоракунии президентӣ ба музаффариятҳо ноил гардид. таҳаввулоти ҷиддӣ дар таърихи тоҷикон ва тоҷикистон ба амал омад ва барои чӣ мо кӯшиш мекунем ки рӯзи президентро махсус қайд намоем, ба хотири он ки дар конститутсие ки соли 1994 қабул карда шуд, бори аввал дар бораи ниҳоди президент сухан меравад. як моддаи махсус дар он ҷо ҳаст ва таърихи 35-солаи истиқлоли мо нишон медиҳад ки маҳз бо ташаккул ёфтани ниҳоди президентӣ дар тоҷикистон пурра сулҳу субот пойдор гашт ва тамоми он сохторҳои давлатӣ ки ба мудирияти давлат дахлдор буданд, онҳо барқарор гаштанд. хусусан сохти конститутсионӣ барқарор гашт ва тоҷикистон дар самти сиёсати хориҷӣ ва сиёсати дохилӣ комилан мустақилона амал мекунад ва дар ин замина тамоми соҳаҳои хоҷагидории халқ барқарор гашт ва имрӯз дар сатҳи баланд фаъолият мекунад. маҳз бо такя ба иродаи қавии мардум ва дастовардҳои назарраси замони соҳибистиқлолӣ ки бо ифтихороти куллӣ эҳсос мешавад, дар тоҷикистон рӯзи президент чун намунаи возеҳи самараи шакли муваффақи идоракунӣ таҷлил мегардад. бояд гуфт ки таҷрибаи таърихию байналмилалӣ ва зарфияти ҳуқуқию сиёсии ниҳоди президентӣ имрӯз дар тоҷикистони соҳибистиқлол бо намунаи олӣ ҷорӣ гардида тарзи давлатдорӣ бо модели нави миллӣ муаррифгари давлату миллат дар ҷаҳон гардидааст. ин аст ки дар таърихи давлати соҳибистиқлол мафҳуми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба шахсияту хидматҳои бузург ҳамсадо гашта фараҳмандиро ба вуҷуд меорад. ҳамасало 16 ноябр мардуми сарбаланду меҳнатқарини тоҷикистон рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро бо эҳсоси гарми ифтихор, садоқат ба ватан ва эҳтироми хоса таҷлил менамоянд. ин рӯз барои ҳар як фарди ватандӯст рамзи ваҳдати миллӣ, нишони суботи давлатдорӣ ва таҷассуми роҳбарии хиратмандона дар роҳи пешгирифтаи ва пешрафти кишвар ба ҳисоб меравад. ба ифтихори ин рӯз дар вазорату идораҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои тантанавӣ доир гардиданд. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд.
рӯзи президент санае ки ҷанбаҳои асосии давлатдорӣ роҳбарии сиёсӣ ва идоракунии стратегиро дар марҳилаҳои муҳими ташаккул ва рушди давлати миллӣ бозтоб медиҳад. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар сокинони касбу кори гуногун бо муҳаббат ва садоқати беандоза ба президент ин рӯзи таърихиро ҷашн гирифта истодаанд. ҳамин гуна як чорабинии фарҳангии фароғатӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе таҳти унвони роҳи ормонҳои пешвои муаззами миллат бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир шуд. дар чорабинии ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва меҳмонон аз як қатор ниёдҳои дигар иштирок намуданд. таъкид гардид ки ин рӯз ҳамчун рамзи устувории сиёсӣ ва идомаи хати стратегии давлатдории муосир ҷойгоҳи хоса дорад. таҷлили рӯзи президент баёнгари он аст ки ҷомеаи тоҷикистон аҳамияти роҳбариеро ки ба таҳкими пояҳои истиқлолият, эҳёи давлати миллӣ ва таъмини суботи сартосарӣ мусоидат мекунад ба таври возеҳ эътироф ва қадр мекунанд. сиёсати давлатӣ дар 3 даҳаи охир ба ташаккули давлатдории тоҷикон такони ҷиддӣ бахшид. таҳкими пояҳои конститутсионӣ, ташаккули низоми муосири идоракунӣ, таъмини суботи сиёсиву амният, тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ ва ба роҳ мондани ислоҳоти амиқи иқтисодиву иҷтимоӣ. дар маркази ин равандҳо сиёсати стратегӣ қарор дошт ки таҳкими ваҳдати миллӣ, иҷрои ҳадафҳои миллии рушди устувор ва баланд бардоштани нуфузи байналмилалии кишварро вазифаи калидӣ қарор дод. ҳадафҳои миллӣ аз расидан ба амнияти энергетикӣ то амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии босуръати кишвар самтҳои асосии сиёсати давлатӣ дар доираи роҳбарикунандаи президентӣ маҳсуб меёбанд. имрӯз тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари боэътимод, ҷонибдори ҳамкорӣ, сулҳофаринӣ ва сиёсати мутавозин шинохта мешавад. афзоиши нуфузи дипломатии кишвар, иштироки фаъоли он дар tashabbusҳои минтақавию ҷаҳонӣ ва муаррифии манфиатҳои миллӣ дар сатҳи байналмилалӣ аз самтҳои муҳими сиёсати роҳбарикунандаи кишвар ба шумор мераванд. таҷлили рӯзи президент на танҳо арзгузорӣ ба ниҳоди роҳбарикунандаи давлат, балки воқеияти сиёсии замоне мебошад ки тоҷикистон бо такя ба субот, ваҳдат ва сиёсати устувори давлатӣ роҳи пешрафт, ислоҳот ва рушди худро идома медиҳад. имрӯз ҷомеа бо итминони комил таъкид менамояд ки идомаи сиёсати давлатӣ, таҳкими пояҳои истиқлолият ва ташаккули тоҷикистон ҳамчун давлати муосир, соҳибихтиёр ва таъсиргузор дар минтақа аз шароити муҳими рушди минбаъдаи кишвар ба шумор меравад. дар суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. таъкид шуд ки 6 ноябри соли 1994 бо қабули аввалин конститутсияи тоҷикистони соҳибистиқлол шакли идоракунии давлатӣ дар кишвар президентӣ муқаррар гардида муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии тоҷикистон интихоб шуданд ва дар таърихи 16 ноябри соли 1994 бори нахуст чун президенти тоҷикистон савганд ёд намуданд. бо гузашти 31 сол низоми президентӣ ва интихоби муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳайси президенти кишвар на танҳо боиси наҷоти давлату миллат, балки омили рушди устувори тамоми соҳаҳои идораи давлатӣ гардид. бо ин назардошт 16 ноябр барои давлату миллати тоҷик сана ва ҷашни таърихиву пурифтихор аст. дар идома маърузаҳо дар мавзӯи нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар пойдории сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ ва нақши институти президентӣ дар рушду таҳкими давлатдории миллӣ ва ҳокимияти судӣ пешниҳод гардид. аз ҳар нигоҳ саҳми арзандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар роҳи эҳё ва ташаккули давлатдории миллӣ, таъмини сулҳу ваҳдат ва баланд бардоштани нуфузу эътибори тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ дар саҳифаҳои зарини давлатдории муосир ва навини тоҷикон то ҷовидон нақш бастааст. маҳз шакли президентии идоракунии давлат дар ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи пайванди қавӣ ёфтани мавқеъ ва ҷойгоҳи созандаи тоҷикистон чун кишвари дорои ташаббусҳои бузурги созанда дар муносибатҳои дипломатии минтақавӣ ва байналмилалӣ нақши муассиру созанда гузошт. имрӯз дар вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки масъулин ва ҳайати кормандон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд ки рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон яке аз ҷашнҳои муҳими сиёсиву давлатӣ арзёбӣ мегардад. қабули ин рӯз ҳамчун ҷашни давлатӣ ифодаи эҳтироми халқ ба хизматҳои беназири сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ташаккули давлати миллӣ, таҳкими истиқлолият, барқарор намудани сулҳу субот ва бунёди давлатдории навини тоҷикон
тоҷикон мебошад. таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни ҳар як фарди худшиносу ватандӯст, ҳар як сокини озоду осудаи тоҷикистони соҳиби истиқлол буда ин тантанаи амният, суботу ягонагӣ, сарҷамӣ ва ҷашни қадршуносию сипос ба тамоми арзишҳои баланди давлатӣ, миллӣ ва шаҳрвандӣ аст. дар агентии назорати давлати молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷлосаи 16-уми шӯрои олии мамлакат баргузор гардид. ин ҳамоиши муҳиму сиёсӣ ва тарбиявӣ бо ҳузури роҳбарият, кормандони воҳидҳои марказӣ ва намояндагони зерсохторҳои агентӣ доир шуда, ҳамчун пайванди эҳтиром ба таърихи давлатдории миллӣ ва иҷрои рисолати хизматӣ баргузор гардид. зикр шуд, ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат ҳамчун омили асосии таъмини сулҳу амният, суботи сиёсӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоии кишвар нақши ҳалкунанда бозидааст. дар идомаи чорабинӣ иштирокчиён бо аҳамияти таърихии ҷилосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон рӯ оварданд. ҳамчунин иброз гардид, ки агентӣ дар самти пешгирӣ, ошкорсозӣ ва таҳқиқи ҳолатҳои қонуншиканӣ корҳои назаррас анҷом дода, бо таваҷҷӯҳи хос ба баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии ҷомеа ва таҳкими эҳсоси масъулиятшиносӣ сай менамояд. дар фарҷоми чорабинӣ як қатор кормандони фаъол, содиқ ва намунавии агентӣ барои хизмати софдилона, натиҷаҳои баланди касбӣ, саҳми арзанда дар пешбурди фаъолияти сохторӣ ва муносибати масъулиятнок бо сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки собиқадорони меҳнат, олимон, омӯзгорони ҷавон ва иштирокдорони беустаи иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ бахшида ба таҷлили рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ҳамоиши илми назариявӣ баргузор гардид. мулоқот ба равшаннамоии аҳамияти ин воқеаи сарнавиштсоз дар таърихи навини давлатдории тоҷикон бахшида шуд. дар ҳамоиш таъкид гардид, ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ҳамчун рӯйдоди наҷотбахш дар таърихи давлатдории миллӣ нақши калидӣ бозида барои таҳкими субот, барқарории сулҳ ва марҳилаи нави рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар заминаҳои мусоид фароҳам овард. дар қисмати илмии назариявии ҳамоиш муҳаққиқон маърузаҳо пешниҳод намуда ҷанбаҳои ҳуқуқӣ, сиёсӣ ва иҷтимоии он давраи ҳасоси таърихиро мавриди баррасӣ қарор доданд. гуфта шуд, ки нақши иҷлосияи 16-ум дар таҳаввулоти минбаъдаи низоми маориф низ назаррас буда сиёсати давлатӣ ва рушди илмӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифатдонии аҳолӣ равона гардид. ҳамоиши имрӯза бори дигар нишон дод, ки арҷгузорӣ ба таърих ва сабақи он омили муҳими таҳкими худшиносӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад. дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати солгарди таърихии иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ва рӯзи президент ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш масъулини вазорат, олимону донишмандон ва намояндагони сохторҳои марбута иштирок варзида суханронӣ карданд. нотиқон таъкид доштанд, ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ҳамчун марҳилаи тақдирсоз дар таърихи навини тоҷикистон ба таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, таъмини субот ва шинохти пешрафти кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ замина гузошт. ҳамоиши илмии назариявӣ бо баррасии илмӣ, андешаҳои пажӯҳишгарон ва мубодилаи назарҳо идома ёфт. иштирокдорон баргузории чунин чорабиниҳоро барои баланд бардоштани худогоҳии миллӣ ва қадршиносии рӯйдодҳои муҳими давлатдорӣ зарур арзёбӣ карданд. ҳамчунин ба ин муносибат дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар низ чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. дар чорабинии роҳбарият ва кормандони вазорат, намояндагони сохторҳои зертобе, инчунин устодону коршиносони соҳавӣ иштирок намуда роҷеъ ба аҳамияти таърих ва нақши ин рӯйдодҳои тақдирсоз дар таъмини суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва рушди устувори кишвар сухан гуфтанд. зимни баромадҳо таъкид шуд, ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ барои пойдории давлатдорӣ, оғози рушди навини ҷомеа ва барқарорсозии сохторҳои ҳаётан муҳими давлатӣ саҳми бузург гузоштааст. роҳбарии хирадмандонаи пешвои миллат дар марҳилаҳои мушкилтарин ба эҳёи давлати тоҷикон, таъмини сулҳу оромӣ ва рушди иқтисодиёт, аз ҷумла соҳаи меҳнат ва муҳоҷират мусоидат намуд. дар ҷараёни ҳамоиш гузоришҳои илмӣ, суханрониҳои мазмунӣ ва таҳлили дастовардҳои кишвар дар бахшҳои шуғл, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоӣ садо доданд. иштирокдорон баргузор гардидани чунин чорабиниҳоро барои таҳкими худшиносии миллӣ ва посдории арзишҳои таърихӣ муҳим арзёбӣ намуданд. ҳамоиш бо намоиши видеороликҳои таърихӣ анҷом ёфт.
дар вазорати саноат ва технологияҳои нав бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва 33-солагии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарият, фаъолон ва кормандони ин сохтор чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор гардид. ба таъкиди иштирокдорон иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шароити ниҳоят ҳассосу вазнин доир шуда муҳаббату самимият нисбат ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар қалбҳои мардуми кишвар ва тоҷикони ҷаҳон ҷой гирифта таҷассумгари маҳбубияту эътирофи ин чеҳраи сатҳи ҷаҳонӣ аст. сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон боиси таҳкими соҳаҳои мухталифи иқтисодиёт аз ҷумла рушди саноат ки ба баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ва таҳкими худшиносии миллӣ мусоидат менамояд равона гардид. таъсиси корхонаҳои нави истеҳсолӣ, рушди технологияи инноватсионӣ ва таъмини сокинон бо кор яке аз ҳадафҳои саноатикунонӣ босуръат дар кишвар мебошад ки давоми солҳои охир дар ин ҷода тадбирҳои муҳим амалӣ шуд ва дастовардҳо низ беназиранд. рӯзи президент чунин мафҳум дар тоҷикистони соҳиби истиқлол марбут ба саҳифаҳои рангин буда чун низоми самарануки идорӣ асоси сарфарозии ҷомеа дониста мешавад ки ҳамасола бо шиору мароми баланди фахрӣ бо тадбирҳои ҷашнӣ таҷлил мегардад. ба муносибати рӯзи президент дар кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ ташкил гардид. зикр шуд ки рӯҳияи созандаву тавоно ки имрӯз дар кишвар эҳсос мегардад рӯзи президентро чун ҷашни ҳар як шаҳрванди худшиносу ватандоз ва ифтихори ҳар як сокини озодаи тоҷикистон таҷассум мекунад. дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ аз ҷумла падидаҳои пурифтихор ки бо санаҳои таърихӣ ва ташаббусҳо вобаста аст имрӯз ҳадафи бунёдкоронаи сокинонро дучанд мегардонад. маҳз бо такя ба иродаи қавии мардум ва дастовардҳои назарраси замони соҳиби истиқлолӣ дар тоҷикистон рӯзи президент чун намунаи возеҳи самараи шакли муваффақи идоракунӣ таҷлил мегардад. бояд гуфт ки таҷрибаи таърихию байналмилалӣ ва зарфияти ҳуқуқию сиёсии ниҳоди президентӣ имрӯз дар тоҷикистони соҳиби истиқлол бо намунаи олӣ ҷорӣ гардида тарзи давлатдорӣ бо модели нави миллӣ муаррифгари давлату миллат аст. таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маънои дарки аҳамияти калидии ин сохти давлатдорӣ дар ҳифзу тараққии давлатдории миллӣ ва ҳамчунин ҷашни қадрдонӣ ба арзишҳои баланди давлатӣ ва миллӣ мебошад. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори агентии назорат дар соҳаи моориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии ҷашнӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш таъкид шуд ки корнамоиҳои фарзонафарзанди миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар дилу дидаи ҳар фарди ватандӯсту хештаншинос нақш баста ҳар як шаҳрванди кишвар бо ифтихору эҳтироми самимӣ ба хизматҳои шоён ва таърихии пешвои миллат баҳри таъмини сулҳу ваҳдат пешрафти мамлакат ва бунёди тоҷикистони соҳиби истиқлол арҷ мегузоранд. имрӯз назму субот дар миқёси кишвар танинандоз буда бунёдкориву ободонӣ ба як шиёри ҳамешагӣ табдил ёфта тоҷикистон пешрафти ҳамарӯза дорад. дар чорабинии тантанавии агентии назорат дар соҳаи моориф ва илми назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳозирин аз дастоварду пешравиҳои соҳаи илму маорифи мамлакат ёдовар шуда таъкид намуданд ки дар ин давра бо роҳандозии тадбирҳои мушаххас аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар соҳаи маориф ва илми кишвар шароитҳои муосир барои таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон муҳайё гашта ҷиҳати баланд бардоштани сифати таҳсилот раванди таълиму тарбия мавқеи омӯзгор дар ҷомеа чораҳои муассир роҳандозӣ шуданд. ҳамчунин ба ин муносибат дар донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон ҳамоиши маърифатӣ доир гардид. дар ин чорабинӣ донишмандон ҳайати профессорону омӯзгорон донишҷӯён ва дигар шахсони расмӣ ширкат варзида аз нақши ин ду рӯйдоди муҳими сиёсӣ дар таҳкими давлатдорӣ ва истиқлоли миллӣ сухан гуфтанд. гуфта шуд ки рӯзи президент рамзи ҳимояти давлатдорӣ ваҳдат ва пешрафти тоҷикистон мебошад. иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ бошад ҳамчун нуқтаи гардиши тақдирсоз дар таърихи миллат оғози сулҳу субот ва эҳёи сохторҳои сиёсиву иқтисодии кишварро ба бор овард. дар рафти чорабинӣ мутахассисони соҳаи сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқшиносӣ бо таҳлили илмии равандҳои он давраи ҳассос баён доштанд ки сиёсати созандаи роҳбари кишвар имрӯз низ боиси амният рушд ва болоравии имкониятҳои ҷавонон мебошад.
همچنین در تالار سینوی پژوهشگاه طبی بنیادی دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا بخشیده به روز پرزیدنت و اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان با اشتراک استادان و دانشجویان و عالمان و دانشمندان همایش ادانه برگزار گردید. تاکید گردید که در ردیف دولت سازی و دولتداری توجه دولت و حکومت مملکت تحت راهبری خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مرحله به مرحله به فعالگردانی نقش زنان و دختران در جامعه، مهیا نمودن امکانیت‌های فعالیت آنها در بخش‌های دولتی و جمعیتی و تجارتی و صاحبکاری روانه گردید. از این رو این رویداد تاریخی در صحیفه‌های تاریخ نوین دولتداری تاجیکان همچون اجلاسیه سرنوشت‌ساز مقام و جایگاه مخصوص و ماندگار را صاحب می‌باشد. بخشیده بر روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در اینستیتوت ماتماتیکای اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان نیز چهاربینی جشنی دایر شد. تاکید گردید که نهاد پرزیدنتی در تحکیم استقلال دولتی، پایداری صلح و امنیت، رشد اقتصادی و اجتماعی و پیشرفت علم در کشور نقش محوری دارد. گفته شد با در نظر داشت خدمت‌های ماندگار و فداکارانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در راه بنیاد دولتداری ملی، رشد اقتصادی و اجتماعی مملکت، اختصاص دادن روز چون روز پرزیدنت در تقویم جشن‌های کشور محبوبمان امری واقعی و صداقت بپایان و خدمت‌های شایسته جاویدانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میباشد. بخشیده به جشن‌های مقدس روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و سالگرد اجلاسیه تقدیرساز 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در کارخانه واحد دولتی آب و کریز دوشنبه چهاربینی برگزار گردید. در آغاز چهاربینی اوید به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رمز صداقت و وفاداری به سرور دولت وطنی محبوب ملت تاجیک همچنین عامل مهم اتحاد سرجمی و یگانگی مردم جمهوری و تشبس‌های جهانی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان برآمد نمودند. تاکید گردید که محض وقوع سیاسی جسارت و اراده قوی پیشوای ملت بود که تاجیکستان از ورطه پراکندگی نجات یافته برای صلح و ثبات وحدت و پیشرفت قدم گذاشت. در دوام سالهای صاحب استقلالی کشور تحت راهبری پیشوای معظم ملت به دستاوردهای بزرگ و تاریخی نائل گردید. بنیاد اساسهای دولتداری معاصر، احیای نهادهای ملی، تحکیم رابطه‌های دوستانه با کشورهای منطقه، بالاروی نفوذ تاجیکستان در عرصه جهانی، بهبود سطح زندگی مردم و پایداری صلح و ثبات میباشد. این چنین برآمدکنندگان اوید به این روز تاریخی ابراز داشتند که روز پرزیدنت زمینه پیشرفت استقلالیت سیاسی بوده برای درک و احساس هویت ملی، شناخت و احترام رمزهای دولتی مساعدت می‌نماید. از این رو هر یک صاحب وطن باید از پیشوای ملت افتخار داشته پرچمبردار تاجیکستانی صاحب استقلال گردد. در فرجام تاکید گردید که محض تشبس‌های پیشوای ملت تاجیکستان را همچون دولت دموکراتی حقوق بنیاد دنیوی آینده‌دار به جامعه جهانی معرفی نمود. همین است که امروز جمهوری تاجیکستان را نزدیک به 200 دولت جهان به رسمیت شناختند. با مناسبت روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид ки дар он роҳбарiyat собиқадорони авиатсия ва кормандони агентӣ иштирок намуданд. дар ҳамоиш масъулин нахуст вобаста ба аҳамияти таҷлили ин санаи фархунда сухан гуфта дастовардҳои соҳаи авиатсияи гражданӣ ва марҳилаи нави рушди онро ки бо низому усули муосири корбарӣ танзим мешавад натиҷаи сиёсати созандаву ояндабинонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзёбӣ намуданд. қайд гардид ки соҳаи авиатсияи гражданӣ барои таъмини рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии кишвар, роҳандозии парвозҳои дохилии байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ ва интиқоли бору мусофирон муҳим мебошад. танҳо давоми солҳои 2024-2025 маҳз бо дастгириҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 18 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди ҳамаҷонибаи соҳаи авиатсияи гражданӣ ва мукаммал гардонидани сифати хизматрасониҳо ба тасвиб расидааст. дар ҷараёни чорабинӣ собиқадорони соҳаи авиатсияи гражданӣ изҳори назар намуда ёдовар шуданд ки дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ новобаста аз мураккаб будани вазъият сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ба дохил ва хориҷи мамлакат сафарҳои корӣ анҷом дода бо ҷоннисорӣ ва садоқат ба давлату миллат ба сӯи ояндаи дурахшони тоҷикистон гомҳои устувор мегузоштанд. дар фарҷоми ҳамоиш иброз гардид ки ин сана рамзи ваҳдату худшиносии миллӣ буда таҷассумгари иродаи мардум ва хиратмандии роҳбарест ки тақдири миллатро бо андешаи стратегӣ ва диди ояндабинӣ ба сӯи суботу шукуфоӣ раҳнамун месозад.
ҳамчунин имрӯз бо ибтикори кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони президент кафили сулҳу ваҳдати миллӣ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. зимни ҳамоиш иброз гардид ки имрӯзҳо мардуми тоҷик бо ифтихор рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун рӯзи хештаншиносӣ ва ғурури миллӣ дар фазои сулҳу суҳбот ҷашн мегиранд. ҳамаи ин тантанаҳо ҳамгироӣ якдилию муттаҳидӣ ва сарҷамъии миллату давлат аз ташаббусҳои хастанопазири пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дарак медиҳанд. тазаккур дода шуд ки халқи тоҷик бо роҳбарию роҳнамоии пешвои миллати ватандӯст ва бедордиру оқил ба идеяҳои баланди давлатдории миллӣ ва ин рӯзи пуршарафу пур аз ифтихор расид. бо шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мамлакат даҳҳо санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба тасвиб расиданд ки тавассути онҳо иқтисоди миллӣ рушди бештар ёфт, баён доштанд иштирокчиёни ҳамоиш. дар академияи васоити ахбори омма ва муассисаи давлатии телевизиони синамо бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. зимни ҳамоиш гуфта шуд ки рӯзи президент аз ҷониби шаҳрвандон ҳамчун ифодаи самимии эҳтиром ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки иродаи халқро барои таҳкими пояҳои истиқлол ва рушди давлатдории миллӣ ифода мекунад самимона пазируфта шудааст. дар маҷмӯъ рӯзи президент дар тоҷикистон ҷашнест ки ҳуввияти миллӣ ҳифзу муаррифии мероси фарҳангӣ ва кӯшиши мардумро барои пойдории ваҳдат ифода мекунад. ҳамзамон иброз гардид ки сарчашмаи пайдоиши институти президентӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон маҳз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. мақсад аз рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муайян намудани 16 ноябр дар он ифода меёбад ки шурӯъ аз ҳамин рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи тоҷикистон марҳилаи нави муҳими давлатӣ яъне идоракунии президентӣ оғоз ёфта президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа оғоз намудааст. хизматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таҳкими пояҳои давлатдории навини тоҷикон, таъмину таҳкими сулҳу субот, ваҳдату сарҷамъии миллат ва оғози вузъати бунёдкориву созандагиҳо дар мамлакат бузургу ҷовидона аст. ин нуқта зимни баргузории ҳамоиш ба ифтихори солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон иброз гардид. дар чорабинии ҳозирин доир ба аҳамияти иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва нақши президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар тақвияти пояҳои давлатдории тоҷикон андешаронӣ намуданд. зикр шуд ки бо баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат пояҳои давлатдорӣ тақвият ёфта, сохти конститутсионӣ барқарор гардида, дигар инфрасохтори муосиру зарурӣ дар кишвар бунёд гардида, ба рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини зиндагии шоистаи аҳолии мамлакат мусоидат намуданд. гуфта шуд ки дар тоҷикистон маҳз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо амалҳои неку хиратмандонаашон мардуми парешону парокандаи солҳои душвору бесуботиро дар атрофи худ муттаҳид намуда бо қадамҳои устувор ба рушду суботи минбаъда ҳидоят карданд. дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон конфронси илмӣ назариявӣ таҳти унвони нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон баргузор гардид. дар чорабинӣ олимону муҳаққиқон бо маърузаҳо баромад намуда иброз доштанд ки интихоби шакли идоракунии президентӣ дар тоҷикистон аз ҷониби халқ боиси наҷоти давлату миллат омили рушди устувори соҳаи иқтисод, сиёсат, фарҳанг, илму маориф, энергетика, саноат ва дигар самтҳо гардид. таъкид гардид ки маҳз шакли президентии идоракунии давлат дар ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи пайванди қавӣ ёфтани мавқеъ ва ҷойгоҳи созандаи тоҷикистон чун кишвари дорои ташаббусҳои бузурги созанда дар муносибатҳои дипломатии минтақавӣ ва байналмилалӣ нақши муассиру созанда гузоштааст. дар идомаи чорабинӣ зикр шуд ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дигаргунии куллӣ ба миён оварда маҳз дар ҳамин иҷлосия санадҳои қонунӣ ва қарорҳое қабул карда шуданд ки онҳо ба мардуми тоҷикистон
امیدی آینده درخشان را بخشیدند. ساکنان کلوبشهر بوستانی با شکرگزاری از فضای آرام و آسوده کشور روز پرزیدنت را در سطح بلند و خاطرمان تجلیل نمودند. با ارزگزاری به خدمت‌های بی‌نظیر پیشروی ملت در خیابان اسماعیل سامانی راهپیمایی نموده به این وسیله صداقت و اخلاص خود را به وطن به پرزیدنت مملکت نشان دادند. قسمت تنتنوی و فرهنگی چارابینی در تالار قصر فرهنگ ادامه یافت. مهمانان اشتراکیان چارابینی نخست از نمایش کتاب‌های پیشروی ملت دیدن کردند. کنندگان ابراز داشتند که در طول سالهای سپری گشته محترم امامعلی رحمان به حیث سروری دولت تاجیکان اثبات نمودند که شخصیت تاریخی ابرمرد دنیای سیاست و فرزند فرزانه ملتند، زیرا توسط سیاست خردمندانه زحمت و تلاش‌های شبانه روزی توانستند در یک مهلت کوتاه تاریخی صلح و وحدت سرتاسری و آرامی و ثبات را تامین، ملت را سرجم و کشور جنگ زده و خراب گشته را در راه رشد قرار دهند. پایه‌های دولتداری را مستحکم سازند، فرهنگ صلح آفری را موجب حیرت جهانیان گردانند. این است که امروز کشور ما در عرصه جهانی صاحب آبروی بی سابقه گشته است. جشن گرفتن روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان هر سال همچون رمز احترام به شخصیت دولتساز، به خدمت‌های تاریخساز و به رهبر خردمندانه صورت می‌گیرد که ملت را به مرحله نوی دولتداری آورد. این روز همزمان جشن صداقت به وطن، به ارزش‌های ملی تاجیکان و احساس مسئولیت هر یک شهروند مملکت میباشد. روز پرزیدنت این رمز وحدت و یگانگی، نشان ارزگزاری به خدمت‌های بی‌نظیر پیشروی ملت و تجسم اراده قوی هر فرد تاجیکستان در راه حفظ دولتداری، صلح و ثبات و پیشرفت استوار است. آن ما را با یک دلی وطن دوستی و حفظ دستاوردهای ملت راهنما می‌سازد و در قلب هر یک تاجیک حس افتخار از صاحب دولتی و استقلال ملی بیدار می‌کند. ترانه‌های دلاشوب، صوت و نوای دلانگیز هنرمندان به چارابینی شکوه دیگر بخشید. бахшида ба рӯзи президент ва таҷлили солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят, гурӯҳи ҷавонону донишҷӯёни фаъоли вилояти хатлон ба шаҳри левакан сафар намуданд. дар доираи барномаи ин сафар ҷавонон аз литсеи давлатии шаҳри левакан ки дар он асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои ҷавонӣ таҳсил намудаанд, боздид ба амал оварданд. сипас ишрокҷон аз осорхонаи пешвои миллат ки қиссаи роҳу равиши зиндагӣ, фаъолияти ҷамъиятӣ ва сиёсии пешвои миллатро бозгӯ мекунад, дидан карданд. дар осорхона ҷавонон аксҳо, санадҳо марбут ба давраи таҳсил ва фаъолияти пешвои миллат маълумоти муфассал гирифтанд. дар идомаи барнома дар донишгоҳи байналмилалии левакан масъулин як синфхонаи махсуси маркази омӯзиши асарҳои пешвои миллатро ба истифода доданд. ин синфхона бо технологияҳои муосир муҷаҳҳаз буда барои таҳқиқ, омӯзиш ва баргузории дарсҳои мавзӯӣ оид ба мероси илмию сиёсӣ ва асарҳои муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкониятҳои васеъ фароҳам меорад. қисми анҷоми чорабинӣ дар толори асосии донишгоҳ баргузор гардид ки дар он маҷлиси тантанавӣ бо суханронии масъулон, ҷавонон ва намояндагони сохторҳои давлатӣ сурат гирифт. зимни он аз нақши созандаи пешвои миллат дар таҳкими давлатдорӣ, рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, дастгирии ҷавонон ва аҳамияти таърихии иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ёдовар карда шуд. ин чорабинӣ бо мақсади баланд бардоштани худшиносӣ, таҳкими эҳсоси ифтихори миллӣ ва ошноӣ намудани ҷавонон ба таърихи давлатдории навини тоҷикистон доир шуда, дар таҳкими ҷаҳонбинии насли наврас нақши муҳим мегузорад. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бахшида ба рӯзи президент ва 16-умин иҷлосияи таърихии шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши илмии адабӣ таҳти унвони наҷотбахши миллат доир гардид. чорабинӣ бо иштироки масъулини ноҳия, сохторҳои давлатии маҳаллӣ, инчунин адибон, олимон ва шахсиятҳои маъруфи зодаи ин ноҳия баргузор шуд. масъулин дар оғози ҳамоиш восита ба нақши иҷлосияи 16-ум дар эҳёи давлати тоҷикон маърузаҳо намуданд. аз ҷумла муҳаққиқон ва шоирони ноҳия фаъолияти
созанда сиёсати давлатсозиву ваҳдатофарини президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳамчун асоси сулҳу субот ва пешрафти кишвар таъкид намуданд. маълум аст ки дар демократия низоми президентӣ тақсимоти ҳокимият ба шохаҳои қонунгузор ва иҷроия ба таври равшан ба назар мерасад, яъне президент сардори давлат ва ҳокимияти иҷроия аст ва аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба таври умумӣ мустақим баробар ва бо овоздиҳии пинҳонӣ интихоб мешавад. аз ин рӯ сокинони тоҷикистон рӯзи президентро бо самимияти эҳтиром ва ғурури баланди миллӣ чун рӯзи адолату демократикунонии ҷомеа пешвоз гирифта тамоми дастовардҳои замони идоракунии президентро ба истиқлолияти давлатӣ ва иқдому корнамоиҳои президенти кишвар вобаста медонанд. иштирокчиён барномаҳои фарҳангӣ, порчаҳои адабӣ ва суханрониҳои илмиро манзур намуда ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносии миллӣ миёни насли ҷавон аҳамияти чунин чорабиниро муҳим арзёбӣ карданд. чорабинӣ дар фазои идона ва бо рӯҳияи эҳтиром ба дастовардҳои давлатдорӣ анҷом ёфта ҳамчун як иқдоми муҳими маърифатӣ ба рӯзи президент бахшида шуд. масъулону кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва ташкилоту муассисаҳои ноҳияи хоалинг солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва рӯзи президентро хотирмон ҷашн гирифтанд. гуфта шуд ки баъди ба даст овардани истиқлолият пешравиҳои дар ин давра ба даст омада аз қабили бунёдкорию созандагиҳо, устувории ваҳдати миллӣ, дӯстиву бародарӣ дар байни мардум аз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон сарчашма мегирад. иброз доштанд баромадкунандагон. бо ифтихормандӣ инчунин зикр шуд ки дарси ватанхоҳиву ҷасорат, хидмати содиқона ба мардум аз муҳтарам эмомалӣ раҳмон омӯхтем ки ӯ дар ҷодаи сиёсат аз миёни мардум бархоста аз миннаҷоти меҳнат ва мубориза барои пойдории давлат ва таъмини ҳастии миллат кард. дар идома баҳри баландбардоштани донишу малака ва зиракии сиёсии ҷавонону наврасон саҳнаи ҷолибу тарбиявӣ пешниҳод карда шуд. бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва иҳёи тоҷикистон дар толори қасри фарҳанги шаҳри норак таҳти унвони иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон поягузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва иҳёи тоҷикистон дар мавзӯи пешвои миллат кафили ваҳдат ва сулҳи тоҷикон суханронӣ намуда таъкид кард ки маҳз роҳбарии хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон боис гардид ки тоҷикистони азиз аз гирдоби ҷанги шаҳрвандӣ раҳо ёбад ва ба роҳи сулҳу субот, ваҳдату рушди устувор ворид гардад. дар фарҷом таъкид гардид ки сулҳу ваҳдат арзишҳои муқаддаси миллӣ мебошанд ва ҳар як шаҳрванди кишвар бояд дар таҳкими онҳо саҳмгузор бошад. дар анҷоми чорабинӣ баҳри болидахотирии ҳозирин чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. дар идомаи ин иқдомҳо бо ҳадафи тарғиби арзишҳои сулҳу ваҳдати миллӣ раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва иҳёи тоҷикистон бо сокинони ҷамъияти деҳоти дуконӣ шаҳри норак мулоқот доир намуд. зимни суҳбат таъкид кард ки сулҳу суботи имрӯза самари сиёсати оқилонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст. ҳар як шаҳрванди кишвар бояд қадри ин неъматҳоро донад ва барои ҳифзи он талош намояд. инчунин зарурати дурӣ аз хурофотпарастӣ, афзоиши маърифати ҷомеа ва тарбияи ҷавононро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватандӯстӣ таъкид намуд. хештаншиносӣ ва ваҳдат пояи пойдории миллат буда танҳо бо иттиҳоду ҳамдигарфаҳмӣ метавон ба пешрафт ноил гардид. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои таҳкими ваҳдат, нақши оила дар тарбияи насли наврас ва саҳми ҷавонон дар рушди давлат мавриди муҳокима қарор гирифтанд. با افتخار گرامی داشت سنه‌های مهم تاریخی استقبال شایسته از سالگرد اجلاسیه تقدیرساز و روز پرزیدنت با عملی سازی تدبیرهای آبادانی و نصب شعار و آویزه‌های جشنی خیابان و گلگشت‌های مرکز ناحیه میر سعید علی حمدانی فضای ادانه دارد. با این مناسبت چورابینی با شکوه سطح ناحیوی با اشتراک نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و دیگر کارمندان ساختارهای گوناگون برگزار گردید. در آغاز با نشان پیشرفت و ترقیات نمایش دستاوردهای ساحه‌های گوناگون ناحیه پیشنهاد کرده شد. در قسمت تنتنوی از جانب اشتراکداران وابسته به مرحله‌های تاریخی دولتداری تاجیکان برگزاری اجلاسیه 16 شورای عالی و نقش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در برقرار ساختن حاکمیت کنستیتوسیونی و تحکیم صلح در کشور معروضه‌ها پیشنهاد گردید. در ادامه دایر به امنیت و ثبات سرتاسری کشور و دستاوردهای به مراتب افزاینده سمت‌های گوناگون خواجگی خلق مملکت با افتخار یادآوری نموده سیاست صلح آفرین راهبر دولت را که برای جامعه بشری
мактаби омӯзишу пайравӣ пазируфта шудааст мояи ифтихору сарфарозии ҳар сокини тоҷикистон арзёбӣ шуд. ҳамзамон дар раванди чорабинӣ доир ба ҷараёни иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ ва моҷароҳои солҳои 90-уми асри гузашта филми мустанад намоиш дода шуд. пешниҳоди барномаи фарҳангии идонаи ҳунармандони ноҳия ки аз бахшҳои ҷолибу тарғибкунандаи ваҳдату ҳамаромии мардум, тантанаи истиқлолу озодӣ ва суруду таронаҳои ватандӯстона иборат буд, эҳсоси фароғату шодмонии иштирокдоронро таъмин намуд. дар шаҳри левакан бахшида ба рӯзи президент ва солгарди навбатии баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомади идона баргузор гардид. гуфта шуд ки ҳамасола дар кишвар 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент таҷлил мегардад ки ин сана эҳтиром ба арзишҳои давлатдорӣ ва саҳми институти президентӣ дар таҳкими устувории миллат мебошад. зикр гардид ки ташаккули давлати навини тоҷикон дар шароити бисёр сахт аз ҷумла буҳрони сиёсиву иқтисодӣ ва хатарҳои ҷиддии ҷудоихоҳӣ сурат гирифта маҳз ҷорӣ намудани институти президентӣ ва қабули қарорҳои сарнавиштсоз кишварро аз вартаи нобудӣ раҳо бахшид. зимни суханрониҳо таъкид намуданд ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давраи душвори таърих тавонистанд ки миллати парокандаро сарҷамъ намуда бо заҳмату талошҳои шабонарӯзӣ сулҳу суботи пойдор ва зиндагии осоиштаро дар кишвар таъмин созанд. дар вазъияти тантанавӣ як қатор ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз шаҳри леваканд бо ифтихорнома ва мукофотҳои муносиб қадршиносӣ гардиданд. барномаи пурмуҳтавои фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр пешкаши аҳли ҷамъомад гардид. дар ноҳияи овони вилояти хатлон ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва 33-мин солгарди анҷумани мондагору тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии пуршукӯҳи ҷашнӣ баргузор гардид. масъулини мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи овон, мақомоти қудратии ҳайати шахсии қисмҳои низомии наврасону ҷавонон ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия бо ифтихор ва сарфарозӣ таҷлил аз рӯзи президенти маҳбуби хешро намуданд. дар чорабинӣ аз хизматҳои мондагору хастанопазири президенти маҳбуби кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар роҳи эҳёи давлатдории навини тоҷикон ёдовар шуда таъкид доштанд ки фарзанди некманишу фарзонаи миллати тоҷик муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки бо раъи мардум ба масъади раёсати олии кишвар баргузида шуданд аз оғози интихоб гаштани хеш рисолати роҳбарии худро аз тахтгоҳи баланди ватанхоҳиву миллатпарварӣ таъид намуданд. аввалин паёмҳои ин фарзанди некноми халқ паёми нуру рӯшноӣ, паёми сулҳу сафо буд. зикр карда шуд ки маҳз ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон муяссар гашт ки тамоми таҷрибаи таърихию байналмилалӣ ва ҳуқуқию сиёсии ниҳоди президентиро истифода намуда ин тарзи давлатдориро ба модели наҷоти миллии мо табдил диҳанд. дар охири чорабинӣ шукӯҳманди ҷашнии санъаткорони бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи овон бо барномаи марғуби консертии хешки ҳамагӣ ба гиромӣ дошт ва корномаҳои мондагори пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва сулҳу ҳамбастагии мардуми диёр бахшида шуда буд манзури меҳмонон ва иштирокчиён гардид. ҳамзамон дар ин рӯз дар коллеҷи технологии фарматсевтии тоҷикистон дар ноҳияи овон низ ҳамоиши шукӯҳманди ҷашнӣ бахшида ба рӯзи президент доир гардид. оро додани сани бинои коллеҷ бо шиороовезаҳои тараннумгари сулҳу субот ва шукуфоиву нусратдиёриҳои ватан ва рӯҳияи баланди ҷашнӣ доштани донишҷӯёну омӯзгорони ин боргоҳи илм аз омодагии ҷиддии онҳо барои истиқболи шоистаи ин санаи муҳим шаҳодат медод. зимни ифтитоҳи ҳамоиши ҷашнӣ таъкид гардид ки бо манзури эҳтирому эътирофи фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар таъмини сулҳу ваҳдату ягонагии мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дар арсаи байналмилалӣ ки ин падидаҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии тоҷикистон вобастагӣ дорад дар қонунгузории кишварамон рӯзи 16 ноябр рӯзи президент пазируфта шудааст. гуфта шуд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон марди оқилу фозил ва хиратмандест ки давлатро аз фаноёбӣ наҷот дода мардумро атрофаш муттаҳид ва ба қалби мардум шӯълаи умедро бедор ва бо қадамҳои қатъӣ ба сулҳу осоиш рушду суботи минбаъдаи мамлакат ҳидоят намуданд. имрӯз бо камоли ифтихор метавон гуфт ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари мустақилу соҳибихтиёр ҷойгоҳи муносиб ва сазовори худро дар арсаи байналмилалӣ пайдо намудааст. ин тантанаи ормони ҳазорсолаи миллати тоҷик аст ки хушбахтона зери роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ
раҳмон ҷомаи амал пӯшид. дар идомаи ин чорабинии тантанавӣ ба чанде аз омӯзгорону донишҷӯёни фаъоли муассиса ҷиҳати иштироки фаъол дар корҳои ҷамъиятӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ифтихорномаву сипосномаҳо тақдим гардида, ҳамзамон озмуни муассисавӣ хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат натиҷагирӣ ва ғолибон бо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бошад аз ҷониби омӯзгорон ва донишҷӯёни коллеҷи технологии фарматсевтии тоҷикистон саҳнаи театр кунонидашуда ва барномаи марғуби консертӣ таҳти унвони президенти мо ифтихори мо манзури иштирокчиёни чорабинӣ карда шуд. дар ноҳияи шаҳри Тус бахшида ба рӯзи президент ва солгарди навбатии баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. гуфта шуд ки институти президентӣ ҳамчун унсури калидии низоми давлатдорӣ ва такягоҳи устувори суботи сиёсӣ дар тақвияти пояҳои миллӣ, таҳкими истиқлолият ва рушди устувори кишвар нақши муҳим дорад. ин ниҳоди олии сиёсӣ дар ҳама давру замон барои ҳифзи манфиатҳои давлату миллат, пешбурди ислоҳоти ҷиддӣ ва таъмини амнияти ҷомеа хизмат намуда, роҳ ба сӯи ободиву пешрафт нишон додааст. дар ин замина муассиси давлати навини тоҷикон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқдоми хиратмандонаи худ заминаи ташаккули институти муосири президентиро гузошта ба он мазмуну моҳияти воқеӣ бахшид. таъкид шуд ки имрӯз институти президентӣ ҳамчун пояи устувори ҳокимияти давлатӣ ба таҳкими суботи сиёсӣ, рушди иқтисодӣ, болоравии сатҳи зиндагии мардум ва таҳкими нуфузи байналмилалии Тоҷикистон мусоидат карда истодааст. дар идома як қатор собиқадорон ва фаъолони ноҳия бо сипоснома ва ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Тус сарфароз гардонида шуданд. дар интиҳо барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ пешкаши аҳли Толор гардонида шуд. ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва солгарди навбатии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қасри маданияти арбоб чорабинии тантанавӣ доир шуд. таъкид гардид ки таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи давлатдории халқи тоҷик падидаи тозае мебошад ки воқеан барои гиромидошти арзишҳои миллӣ аҳамияти хоса ва муҳим дорад. таҷлили ин рӯз маънои эҳтиром гузоштан ба шахсияти таърихии барҷастае аст ки тамоми ҳастии худро барои ободии мамлакат ва беҳдошти зиндагии мардум сарф менамояд, инчунин нишонаи шинохт ва гиромидошти арзишҳои миллии халқи тоҷик мебошад. дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи садоқат ва вафодорӣ ба ватан, президент ва миллат буда, нишони шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ арзёбӣ гардид. ба таъкиди иштирокдорон рӯзи президент ҷашне аст ки барои дарку эҳсоси ҳуввияти миллӣ, шинохту эҳтироми рамзҳои давлатӣ ва дар заминаи чунин арзишҳо таъмин намудани идомаи раванди пешрафти минбаъдаи истиқлолияти сиёсӣ заминаи босазо мегузорад. дар қисмати дигари чорабинӣ иштирокдорон бо ифтихору сарафрозӣ иброз доштанд ки бо шарофати баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ миллати сарбаланди тоҷик таҳти роҳбарӣ ва талошҳои пайвастаи фарзанди фарзонаи миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи эъмори давлати демократию ҳуқуқбунёд қадамҳои устувор гузошт ва Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати рӯ ба инкишоф ва сулҳпарвару ташаббускор муаррифӣ гардид. гуфта шуд ки дар он солҳо новобаста аз вазъи мураккаби сиёсӣ ва ҷанги шаҳрвандӣ ва лаҳзаҳои тақдирсоз раиси тозаинтихоби шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун сиёсатмадори ҷасуру далер амал карда ба ҳайси фарзанди сарсупурдаи миллат барои барқарор кардани сохти фалаҷгаштаи давлатдорӣ, иқтисодӣ ва ба даст овардани сулҳу суботи сартосарӣ хизматҳои шоёну беназир намуданд. ба андешаи иштирокдорон бузургтарин дастовард пас аз иҷлосияи таърихӣ бешубҳа барқарор кардани сулҳи комил ва ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистон буд. чорабинии тантанавӣ ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва солгарди навбатии иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар қасри маданияти арбоб бо барномаи рангину пурмуҳтавои консертии ҳунармандон ки таҷассумгари дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат буд, хушу хотирмон идома ёфт.
дар доираи таҷлил аз рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан маросими савгандёткунии сарбозони навдаъватшуда дар вазъи тантанавӣ доир гардид. ба чорабинии мазкур иштироки бевоситаи волидайни сарбозон ва афсарони қисмҳои ҳарбии дар шаҳри Истаравшан фаъолият дошта шукӯҳи хоса зам намуд. рост омадани қабули савганди ҳарбии сарбозон дар рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва 33-мин солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон гувоҳӣ аз ихлоси самимӣ ва садоқат ба президенти мамлакат маънидод мегардад. сарбозони матину қавиирода ва ҳушёру зираки даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо ҳисси баланди меҳанпарастиву садоқат ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди афсарону сарбозони қисми ҳарбӣ ва волидайни хеш савганд ёд намуда сатҳи омодабошии хешро доир ба ҳифзу нигоҳдории якпорчагии сарҳади тоҷикистон, риояи оинномаҳо ва низомномаи артиши миллии кишвар ва иҷрои амрҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. сарбозони далеру ҷасури навдаъватшуда ба хубӣ дарк намуданд ки ворид шудан ба сафҳои артиши миллӣ ин бардошт гирифтани нангу номуси миллат, пост доштани тинҷию оромии кишвар ва адо намудани қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони меҳанпараст дар назди ватан модар аст. тамоми сарбозон бояд имрӯз фахр кунанд ки дар ин рӯзи муқаддас савганди ҳарбӣ қабул карда истодаанд. имрӯз мо фахр мекунем ки мо ин хел ҷаноби олӣ пешвои миллати худро дорем ки ин хел қисмҳои ҳарбиро ба ин шароити нағз муҳайё карда мондиянд. ман мехоҳам ки падару модарон ягон зарра хавотир нашаванд, фарзандои худро бо хоҳиши худашон ба хизмати модар ватан фиристонанд, чунки ватан муқаддас аст ҳамчун модар. зимни чорабинии мазкур афсарон ва иштирокдорон доир ба аҳамияти таърихӣ ва таҷлили рӯзи президент изҳори андеша намуданд. дар фарҷом падарону модарон ва наздикони сарбозон бо фарзандони худ суҳбату вохӯрӣ намуда ба онҳо хизмати содиқонаву софдилона ва ҳушёриву зиракии сиёсӣ таманно намуданд. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва солгарди навбатии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хорух чорабинии бошукӯи идона доир гардид. дар чорабинӣ китобҳои тозанашри пешвои муаззами миллат ва адибону шоирони тоҷик ки дар онҳо таърихи бою пурғановати тоҷикон, фарҳанг, тамаддун ва расму оини ин халқи кӯҳанбунёд дарҷ гардидааст ба намоиш гузошта шуданд. қайдгардӣ дар таърихи башар мақоми шахсиятҳои арзанда аз рисолати дар назди халқу ватан иҷро намуда муайян мегардад. хизмати фидокоронаи фарзона фарзанди миллати тоҷик дар бунёди кохи бегазанд дар ҷодаи барқарор намудани сулҳ ва ҳифзи давлатдории навини тоҷикон беназир мебошад. асоси муҳтавои иҷлосияро пайки шодӣ аз таъмини сулҳ ташкил медиҳад. дар чорабинӣ барои нишон додани маҳорати баланди касбӣ дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ, гузоштани саҳми босазо дар вусат додани корҳои ободониву созандагӣ ва ба муносибати рӯзи президент ва солгарди иҷлосияи тақдирсоз ба бархе аз кормандон сипоснома ва ифтихорнома супорида шуданд. барномаи фарҳангии идона анҷом бахши чорабинӣ гардид. қабл аз намоиши идона дар даромадгоҳи қасри фарҳанги ноияи шуғнон дастовардҳои варзишиву фарҳангиро ба намоиш гузоштанд. таҷлили рӯзи президент дар кишвари соҳибистиқлоли мо чун нишони арҷгузорӣ ба хизматҳои шоёни фарзанди фарзонаи миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда имрӯз дар гӯшаи ватани азизи мо бо шукӯҳу шаҳомати беҳандоза ва ифтихорангез ҷашн гирифта мешавад. боиси ифтихори мо мардуми сарбаланди тоҷик аст ки президенти кишвари моро ба ҳайси яке аз чеҳраҳои мӯътабари сиёсати ҷаҳонӣ мешиносанд ва дар дохилу хориҷи кишвар эҳтиром мекунанд. бахшида ба ин рӯзи таърихӣ як гурӯҳи фаъолони ноҳия бо ифтихорномаву сипосномаҳо барвар гаштанд. ин шахсони баруманд на танҳо дар касбу корашон ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд, балки дар корҳои ҷамъиятӣ дар ободонии диёри худ саҳми арзишманд мегузоранд. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо барномаи рангини консертии худ хотири аҳли толоро ба ваҷд оварданд. дар қасри фарҳанги ноҳияи рӯшон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон ҳамоиши идона баргузор гардид. дар ҷараёни он нақши сарнавиштсози иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва аҳамияти он дар таҳкими суботи миллӣ, амнияти устувор ва рушди бомароми кишвар таъкид шуд. қисмати тантанавии чорабинӣ дар толори қасри фарҳанги ноҳияи рӯшон оғоз гардид. гуфта шуд ки муҳимтарин аз саҳнаҳои бузурги таърихӣ барои мардуми шарифи тоҷик баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон
тоҷикистон мебошад ки дар таърихи тоҷикон нақши барҷаста дорад. ин иҷлосияи таърихӣ дар замоне баргузор гардид ки тоҷикистони тозаи истиқлол дар яке аз марҳилаҳои бисёр ҳассосу пурошӯби таърихии худ қарор дошт. ин рӯйдод оғози марҳилаи нави таърихӣ дар ҳаёти сиёсӣ ва иҷтимоии кишвар гардид. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия ки муҳтавои он пора аз васфи ватану истиқлол ва зебогиҳои диёр иборат буд, анҷомбахши чорабинии идона дар ноҳия гардид. дар шаҳри турсунзода сокинон бо ифтихори баланди миллӣ аз таҷлили иҷлосияи тақдирсоз ва рӯзи президент истиқбол карданд. дар толори кохи дӯстӣ зимни баргузории чорабинии тантанавӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр таъкид доштанд ки дар оғози даврони соҳибистиқлолӣ кишвари азизи мо ба гирдоби муноқишаҳои мудҳиши сиёсӣ рӯбарӯ гардида буд ва маҳз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии тоҷикистон ки 16 ноябри соли 1992 баргузор шуд барои пойдории сулҳу субот мустаҳкам намудани пояҳои ҳуқуқӣ сохти конститутсионии мамлакат нақши муҳим гузошта ба марҳилаи наву созандаи давлатдории тоҷикон заминаи боэътимод гузошт. зикр гардид ки хизматҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар барқарории ҳокимияти сиёсии давлатӣ ва истиқлолият, пешгирии хатари нобудшавии миллат ва хомӯш намудани оташи ҷанги шаҳрвандӣ хеле бузург аст. аз ин ҷост ки рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мардуми мо бо муҳаббат ва самимияти хос ҷашн гирифта мешавад. қисмати фарҳангии чорабинӣ бошад бо суруду таронаҳои рангини аҳли ҳунар ба сод дидани гузашт. дар қисми ҳарбӣ батальони кишоварзӣ назди агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи президент чорабинии тантанавии идона баргузор гардид. дар оғози чорабинӣ масъулин таҷлили ин санаи муҳиму таърихӣ рӯзи президентро рамзи давлатдорӣ, ваҳдат ва суботи миллӣ арзёбӣ намуданд. дар идомаи чорабинӣ иштирокчиён нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар таҳкими иқтидори мудофиавӣ, рушди артиш ва фароҳам овардани шароити зарурӣ ба хизматчиёни ҳарбӣ таъкид намуданд. чорабинӣ бо бардоштҳои созанда ва таъкид бар иҷрои содиқонаи вазифаи хизматӣ дар рӯҳияи ватандӯстиву ҳифзи манфиатҳои миллӣ анҷом ёфт. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ барномаи консертии ҳайати эҷодии қисми ҳарбӣ баргузор шуда ба чорабинӣ шукӯҳу илҳоми тоза бахшид. ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 33-солагии иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ дар ноҳияи Варзоб чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор шуд. қабл аз оғози расмии чорабинӣ дар қасри фарҳанги ноҳия дастоварди ҳунармандони ҷамоату шаҳрак ва деҳот, варзишгарон, аҳли фарҳанг, маорифу тандурустӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳои ҳудуди ноҳия муаррифӣ шуд. дар қисмати расмии чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва иштирокдорон таъкид намуданд ки 16 ноябр аз дурахшонтарин санаи таърихӣ барои миллати тоҷик мебошад. маҳз дар ин рӯз рӯйдоди тақдирсоз ба миён омад ки дар рушду пешрафти давлат ва ваҳдатсозии миллат нақши муассир дорад. хизматҳои беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи барпо кардани сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ, пойдор ва устувор намудани пояҳои давлатдории миллӣ, ҳифзи тамомияти арзӣ ва таъмини ягонагии халқи Тоҷикистон ниҳоят бузург буда, саҳифаҳои заррини таърихи давлатдориямон дар даврони истиқлолияти давлатӣ маҳсуб мегардад. дар охир аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи театри кунонидашуда бо иштироки ҳунармандон пешниҳод гардид. дар ноҳияи рӯдакӣ низ бахшида ба рӯзи президент ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии ҷашнӣ ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия баргузор карда шуд, фаъолони ҷомеа, кормандони соҳаҳои гуногун ва намояндагони ташкилоту муассисаҳо иштирок намуданд. дар ҳамоиши ҷашнӣ бахшида ба рӯзи президент аз нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушду номӯи ҷомеа таҳлилҳои муфассал ироа гардиданд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ дар радифи давлатсозиву давлатдорӣ таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар таҳти роҳбарии хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳила ба марҳила ба фаъолгардонии нақши занону духтарон дар ҷомеа, муҳайё намудани имконияти фаъолияти онҳо дар бахшҳои давлативу ҷамъиятӣ ва тиҷорату соҳибкорӣ равона гардид. ҳамин аст ки ҳукумати кишвар дар раванди давлатсозӣ ба нерӯи солими ин қишри ҷомеа такя мекунад.
чорабинӣ бахшида ба рӯзи президент ва солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар кохи фарҳанги ноҳияи рашт баргузор гардид. рӯзи президент рамзи садоқат ба ватан, президент ва миллат буда дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани он нишонаи шукргузорӣ аз озодию соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдорӣ мебошад. бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамасола 16 ноябр дар мамлакати мо таҷлил мегардад ба маънои дарки аҳамияти калидии ин ниҳоди давлатӣ дар ҳифзу тараққии давлатдории миллӣ ва ҳамчун ҷашни қадрдонию сипос ба тамоми он арзишҳои баланди давлатии миллӣ ва шаҳрвандӣ мебошад ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунад. нотиқон дар баромади худ қайд намуданд ки аз нахустин рӯзҳои фаъолияти хеш роҳбари давлат масъалаи муттаҳидии ҷомеаро дар мадди аввал қарор дода давоми ин солҳо сиёсати сулҳу созандаро дар кишвари азизамон пеш мебаранд. имрӯз сокинони ноҳияи рашт дар симои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон наҷотбахши давлату миллат, кафили сулҳу ваҳдат, эҳёгари фарҳанги миллӣ дар маҷмӯъ ҳамчун меъмори давлатдории навини тоҷикон ва пешвои эътирофшудаи умуми миллиро мебинанд ки барои мардум ин боиси ифтихору шараф мебошад. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ саршор аз меҳру муҳаббат ба ватани азиз ва пешвои маҳбуб хотири аҳли нишастро шод карданд. сокинони ноҳияи нуробод ин рӯзро бо шукӯҳу шаҳомат, ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба президенти маҳбуби ҷумҳурии тоҷикистон истиқбол намуданд. рӯзи президент ва солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамасола 16 ноябр дар тоҷикистон таҷлил мегардад дар ҳифзу тараққии давлатдории миллии мо ҳамчун ҷашни қадрдонию сипос ба тамоми арзишҳои баланди давлатдории миллӣ ва шаҳрвандӣ мебошад ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунад. ин сарзамине ки имрӯз дар тинҷиву амонӣ ва сарсабзию шукуфоӣ пешрафта истодааст, пас аз гузаштан аз гаронтарин имтиҳони ба сараш таҳаммулшудаи таърих тавонист роҳи ҳамзистӣ, созандагӣ, рушд ва эҳёро пеш гирад. танҳо бо масъулияти баланд ва пайваста ба бунёди зинаҳои қавии истиқлоли давлатӣ, ваҳдату ягонагии халқи худ, шинохти ҳуввияти миллии худ, эҳёи маросиму суннатҳои некаш ки заминаи эҳёи дубораи ӯ шуда метавонистанд камар баст. 34 соли истиқлоли давлатӣ ки роҳи таъин намудаи миллати тоҷик бо сарвари ҷонисор ва ватандӯсташ воқеан намунаи ибратомӯз, мактаби омӯзиши интихоби роҳи дурусту ҳадафнок барои ҳамаи кишварҳои хурду бузург намунаи ибрат гардид ки ҳамаи ин пешравиҳо боиси ифтихору шукргузорӣ мебошад. дар фарҷом ҳунармандон бо барномаи рангини худ хотири аҳли нишастро шод карданд. дар шаҳри душанбе бо иштироки васеъи ходимони ҷамъиятӣ ва журналистону публисистон муаррифии китоби эмомалӣ раҳмон эҳёгари роғун доир гардид. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. дар китобхонаи миллии тоҷикистон бо иштироки фаъолони ҷомеа, рӯзноманигорону публисистон ва намояндагони соҳаи илм муаррифии китоби эмомалӣ раҳмон эҳёгари роғун доир гардид. ин китоб ба нақши таърихсоз ва талошҳои пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар эҳё ва татбиқи лоиҳаи нерӯгоҳи барқи обии роғун бахшида шудааст. дар арафаи рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муаррифӣ гардидани китоби эмомалӣ раҳмон эҳёгари роғун ки бо ташаббуси иттифоқи журналистони тоҷикистон доир мегардад, нишоне аз заҳматҳои сидқидилона, заҳматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва нақши бағоят муҳими пешвои муаззами миллат дар эҳёи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии роғун мебошад. китоби мазкур натиҷаи сафарҳои журналистони кишвар ба маҳалли сохтмон ва дидору гуфтугӯ бо кормандону мутахассисони нерӯгоҳи барқи обии роғун буда корномаи қаҳрамонони асрро ва хусусан ҷасорату матонати пешвои миллатро ки сохтмони мазкурро ҳамаҷониба дастгирӣ менамоянд ва имрӯз ду чархаи он аллакай нерӯи барқ истеҳсол мекунад васф мекунад. зимни муаррифӣ муҳаққиқон иброз доштанд ки дар асар марҳилаҳои муҳими сохтмон, чолишҳои давраҳои гуногун, аҳамияти стратегӣ ва нақши роғун дар таъмини амнияти энергетикии кишвар бо далелҳои мӯътамад инъикос ёфтаанд. зикр шуд ки китоб на танҳо як таҳқиқоти муфассал, балки як шиносномаи таърихӣ дар бораи ҷасорату иродаи қавии давлатдории муосири тоҷик мебошад. муаррифии чунин китобҳо барои таҳкими маърифати миллӣ, боло бурдани худшиносии ҷавонон ва муаррифии саҳми Тоҷикистон дар рушди энергетика муҳим арзёбӣ мегардад.
муаррифии китоб дар фазои илмӣ фарҳангӣ баргузор шуда, ҳозирин ба саҳми китоб дар бозтоб додани ҳақиқатҳои таърихӣ ва нақши он дар баланд бардоштани огоҳии ҷомеа баҳо доданд. чорабинӣ бо шиносоии иштирокчиён аз намоиши китоб ва суҳбатҳои озод ҷамъбаст гардид. дар шаҳри душанбе даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. дар ин давр 434 довталаб сабқат менамоянд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. аз баромади довталабони гурӯҳи 1-4 ки дар номинатсияҳои хондан ва зиёд кардани адабиёти бачагона ва осори шифоии халқ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон иштирок дорад, маълум мегардад ки омодагии довталабон нисбати солҳои гузашта беҳтар аст. насли ояндасози кишвар ба хурдсолии худ нигоҳ накарда, дар баробари аз худ кардани барномаи таълимии давлатӣ ҳамзамон миқдори зиёди ашъорро ки ба низомномаи озмун мувофиқат менамояд аз бар намуданд. яке аз талаботҳои озмун донистани забонҳои хориҷӣ дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон мебошад. ин аст ки довталабони номинатсияи чоруми озмун бо зиёда аз 10 забон шеър аз бар намуда ҳикояҳои бешумор мутолиа намуданд. озодбаёне ки шарти асосии озмун аст дар баромади ҳар як иштирокчӣ дида мешавад. иштирокчии даври ниҳоӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи бахши адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ мебошам. ман тӯли 1 сол аст ки ба ин озмун ширкат варзидам, донишу маҳорати хешро санҷидам. вақте ки ман ба саҳна баромадам, ҳеҷ ҳаяҷоне надоштам, чунки муносибати аъзои ҳакамон бо ман хеле хуб буд. онҳо саволҳои хеле осон ва оддиро медоданд. ман имсол соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоӣ иштирок мекунам. ман бо модарам ба озмун омадам. ман тавонистам ки ба саволҳои аъзои ҳакамон дуруст посух диҳам. иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон ва наврасон ва осори шифоӣ мебошам. аъзои ҳакамон ба мо хеле саволҳои хуб додан, осон додан ва ман ба саволҳои онҳо ҷавоби дурустро додам. ман хостам ки дониши худро ба ин озмун сайқал диҳам ва ин озмун хеле озмуни хуб аст. чун довталабони даври ниҳоии озмун аз минтақаҳои гуногуни кишвар мебошанд, дар баробари иштирок ва бардошти захираи маънавӣ ба худ рафиқони илмдӯсту китобхон пайдо менамоянд ва роҷеъ ба асарҳои мутолиа намудаи худ ибрози андеша мекунанд. аз раванди суолу ҷавоби ҳакамони нуктасанҷи интихоб намудаи ситоди ҷумҳуриявии озмун ки бо ҳар як довталаб муомилаи хуб намуда дафтари пешниҳод намударо пурра пурсуҷӯ мекунанд, муайян мегардад ки шаффофият дар озмун ҷиддан назорат карда мешавад. Ноби бобон камол аст, худи бобон кулол аст. дар муассисаи давлатии тоҷикфилм ба муносибати рӯзи президент барои иштирокчиёни даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст филми ҳунарии таърихӣ марди роҳ намоиш дода шуд. чорабинӣ бо ҳадафи таҳкими худшиносии миллӣ, қадршиносии арзишҳои давлатдорӣ ва ошно кардани ҷавонон бо саҳми шахсияти роҳбари давлат дар пайдарпайӣ ва устувории истиқлолияти давлатӣ роҳандозӣ гардид. масъулони соҳа таъкид намуданд ки иштирокчиёни даври ҷумҳуриявӣ ҳамчун чеҳраҳои фаъол ва босаводи кишвар бояд дар баробари донишҳои адабӣ ва илмӣ аз таърихи давлатдории навини тоҷикистон низ огоҳии амиқ дошта бошанд. иштирокчиёни озмун аз муҳтавои филм ки роҳи заҳмату талош, устуворӣ ва нақши калидии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давраи ҳасоси таърихии кишварро бозгӯ мекунад тамошо намуда зикр намуданд ки ин асар барои онҳо дарси ибрат, намунаи масъулият ва худфидоӣ нисбат ба ватан маҳсуб мешавад. масъулони тоҷикфилм иброз доштанд ки намоиши филмҳои дорои арзиши маънавию сиёсӣ барои ҷавононе ки ба даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст роҳ ёфтаанд аҳамияти хоса дорад, зеро маҳз ин қишр ояндаи илмию фарҳангӣ ва фикрии ҷомеаро ташкил медиҳанд. дар шаҳри душанбе ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади шиносоӣ бо таърихи фаъолият ва корномаи давлатсозии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд. ҷаҳонгир сафарализода гузориш медиҳад.
хатсари сайёҳӣ бо ҷалби роҳбарону кормандони воҳидҳои сохторӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияҳои он, кормандони соҳаи тиб, омӯзгорон, ҷавонону варзишгарон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҳудуди шаҳри душанбе баргузор гардид. дар дораи хатсар аз ҷониби роҳбаладон вобаста ба имконияти сайёҳии шаҳри душанбе маълумоти муфассал пешниҳод гардид. иштирокчиёни хатсари сайёҳӣ бо осорхонаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон шинос гардиданд. иттилоъ дода шуд ки 10 апрел бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бинои нави ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба истифода дода шуд. бинои нави ҳизби халқии демократии тоҷикистон дорои ҳуҷраҳои муҷаҳҳаз, осорхона, толорҳои маҷлис, китобхонаи электронӣ ва анъанавӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. иброз гардид ки гӯшаҳои алоҳида ки дар осорхонаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон таъсис дода шуданд ба ташаккули маълумоти ҳар бинанда аз масири таърихии тоҷикон мусоидат менамоянд. таърихи ниёгон, тоҷикистони шӯравӣ, иҷлосияи тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон, таъсиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон, нерӯгоҳи барқии обии роғун, ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дигар маълумоту навгониҳои тоҷикистони соҳибистиқлол аз ҷумлаи бахшҳо дар осорхона мебошанд. дар ин ҷо маълумот аз давраҳои гуногуни давлатдории тоҷикон, фаъолияти ҳизб ва дастоварду музаффарияти тоҷикистон бо рӯи ҷамъоварии аксу аёният ва маводи чопӣ нигаҳдорӣ мешаванд. иштирокчиёни хатсар дар кинотеатри ватан филми мустанади эмомалӣ раҳмон ҳомии сулҳи ҷаҳонро тамошо карданд. филм фаъолияти пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар роҳи барқарорсозии сулҳи тоҷикон, таҳкими ваҳдати миллӣ, рушди устувори кишвар ва иштироки созандаи тоҷикистон дар масъалаҳои мубрами байналмилалӣ инъикос менамояд. тамошои филм ба иштирокчиён имкон дод ки нақши калидии тоҷикистон ва сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлатро дар таҳкими субот ва амнияти минтақавӣ амиқтар дарк намоянд. бояд гуфт ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе мунтазам барои таҷлили сазовори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дар замиру ботини сокинони пойтахт тарбия намудани ҳисси шукргузорӣ аз неъматҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва омӯзишу арҷгузорӣ ба хизматҳои бесобиқаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои гуногун меандешад. таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон фазилати сиёсатмадорӣ дар давраи давлатдории навини кишвар, таъмини сулҳу ваҳдату ягонагӣ дар сарзамин, рушди босуботи мамлакат ва болоравии обрӯву нуфуз ва мақоми тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ин ҳама аз салоҳиятнокӣ, фаъолияти босамар ва соҳибхирадии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарчашма мегирад. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.